шарҳи пурраи хабарҳо. имрӯз таҳти раёсати сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода ҷаласаи навбатии шӯрои миллии муқовимат ба коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. дар ҷаласа аз ҷумла ҳолати иҷрои стратегияи муқовимат ба коррупсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2013-2020 мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода шуд. аз ҷараёни баргузории ҷаласа хабарнигорони мо гузориш медиҳанд. дар ҷаласаи навбатии шӯрои миллии муқовимат ба коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ки таҳти раёсати сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода баргузор гардид, асосан 4 масъала мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода шуд. сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода таъкид намуд ки аз рӯзҳои аввали ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ муқовимат ба коррупсия дар меҳвари сиёсати пешгирифтаи давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дошта, барои пешгирӣ аз амалҳои коррупсионӣ ва мубориза ба он қонун ва стратегияҳои зиёд қабул шудааст. яке аз онҳо стратегияи муқовимат ба коррупсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2013-2020 ба шумор меравад. қабул ва амалӣ гардидани стратегияи мазкур дар кишвар шароит фароҳам овард ки шиддати коррупсия ва ҷиноятҳои алоқаманд ба он коҳиш ёбад. таъкид карда шуд ки стратегияи муқовимат ба коррупсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2013-2020 аз 89 банд иборат буда, мониторинги ҳолати иҷрои он дар соли 2019 дар мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятҳо, шаҳру ноҳияҳо ва вазорату идораҳо, ташкилоту муассисаҳои давлатӣ нишон дод ки 72 банди он пурра иҷро гардидааст. дар ҷаласаи навбатии шӯрои миллии муқовимат ба коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳисоботи директори агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза ба коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон, сардори раёсати мудофиа ва тартиботи ҳуқуқии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Соғд ва ноҳияи Рудакӣ оид ба ҳолати иҷрои стратегияи муқовимат ба коррупсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2013-2020 шунида шуд. дар охир баррасӣ ва тасдиқи нақшаи кории ҷаласаи навбатии шӯрои миллии муқовимат ба коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2020 ҷиҳати амалисозии нақшаи чорабиниҳои стратегияи муқовимат ба коррупсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2013-2020 қабул карда шуд.